ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали АвтоТВ ва ҳамчунин мардуми ғариб ва касоне ки дар канали мо нав омадагиен меҳмон ҳастем. Дӯстони азиз, салом ва дуруди хидмат ба ҳар шумо як мартибагар мерасонам. имрӯз 16 ноябри соли 2024 навор кардем баҳри шумо. бовар кунед, навори имрӯза қазиқ мешава, беҳад навори хуб. лутфан ба азур тамошо кунед. дӯстон, хонаҳо гирифтагиам аз шаҳри Душанбе ҳаст. секалин этаж аст, хулас сексиёи хуб гирифтагиам, заминои калонам ҳаст. бародарҷоно, агар ки шумо дошта бошед хона бошин замин, метавонед ки ба рақамҳоямон муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ насиб боша реклама гузориш мекунем. ассалому алайкум бародарои азиз, боз як эълони дигара ба самти шумо мерасонам ки ҳамин ака мағозаи гӯшт дорад, яъне дар шаҳри Москва Ангар Сити мега, торговая улица, рабочий посёлок, Заречье. рақамаи акара мондагием 95 ба плюс 7 сар мешавад 184 54 36. дар ҳамин рақамҳо акаам ҳам ватсап дорад ва ҳам дастии расӣ. ҳамаи намуди гӯшти ҳалол ҳастай бародарҷоно. гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд, гӯшти мирғ. боз як хубии дигар дорад, хубии калон дорад ки мақсад хариди калон кунен агар дастафкаш бесплатни мешавад. ака хариди кам бошад, мега акамон роҳкирои мошина хитон метен, ҳамаш бо даст киштагиай, бо даст ҳалол кардагӣ аст. бародарои азиз, касоне ки харидорӣ ҳастен, ҳамин акамон мардими хидмонай аз тоҷики хидмон. боз ягон ки 1 кило ним килои дига зиёдтарак метавон бародаро. местоположениеша мондам, тамошо кардем хитон. ина марҳамат гӯштҳои тару тозаи аз кадом ҷои гов ёки гӯсфанд маҳхултон боша, агар ҳамин ака мебара метамақсад. ина марҳамат ҳатман акамонда занг бизанен. то чанд килоера мехарем бародаро, ҳамин ака ҳама вақт дар хизмати шумоай. марҳамат мардуми хидмонай, тоҷики хидмонай. занг бизанен, рафта гӯшта бигирен дасташ. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бародари азиз, мақсад ба дили пир аз умми канали мо Сауdo TV ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, инак ба эълони якмон мегзарем. шербачо, эълони якмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати ғалавобод мега. дӯстон, деҳаи роҳат 4 комнатагай. дӯстони азиз, видео ҳам дора, мақсад наворша ба азур хитон тамошо кунед. 4 комнатага 7 сотиқ замин, нархаш 200 000 сомонак. боз муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳои акамон мегӯмтон, рақамҳои дастӣ ва имоша 900 02 01 30. дӯстон, ана дар рақамҳои русиш ватсап дора шербачо ба плюс 7 963 671 0560. дар ҳамин рақамҳо ватсап дорад. ду обанбори калон дорад, свет дорад, дар наздики мактаб қарор дорад. бародаро, наздикишта мекпунгам ҳаст, масҷид наздик дай ҳамаш. ремонти хона нав кардагӣ, ремонти хона нав барои чородорӣ беҳад ҷои хубам. аз номи канали АвтоТВ занг бизанем бародарҷоно, боз муомилаи хуб ҳам мекунад. ина марҳамат дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати ғалавобод, деҳаи роҳат. занг бизанен, ҳатман муроҷиат кунем, муомила кунем. ба эълони Димон мегзарем шербачо. эълони Димон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Фирдавсӣ дай. хона ва пише ударай бародаро, баҳзор гӯш кунед. 3 комнатага 2 сотиқ замин дорад, яъне ки ҳавлиш 2 сотиқай, нархаш 355 000 сомонӣ. дар комментария мақсад нависонед шероинар ки аз шаҳри Душанбе хонаи заминимон, сексиямон ҳамаша мондагием. бародаро, баҳзор бошен. рақамҳои акамон 200 00 97 55 дӯстон. дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам дорад ва ҳам дастӣ. наздикишта мактаб, беморхона, масҷид, мағоза, хулоси гап тарафи Фирдавсира шумо худтон 100% медонед чи хел ҷоай. ина марҳамат касоне дар ки маҳхул боша ҳамин хона, хонаи заминӣ аст, 3 комнатага 2 сотиқ 355 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб, 4 тараф маҳкамай. ба эълони Семон мегзарем. эълони Семон хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе, тарафи Адирои Зарафшонда меган.
дукомнатага 5 сотиқ ясм кам 146000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад дӯстон. рақамо якамо 937 51 51 75 дай рақамо ватсап дорад. масъалаи об свет яне ки проблема нестай. 7 соат свет метия бардоро ана обш пастани нест, яне ки ҳам меоя ҳам хоб мешавад, бисёр ҷода хел аст. хона дар адирои зарафшон бардоро 5 сотиқ замин савдо дорад. боз ҳуҷҷат не ки кардагӣ нестай. ина марҳамат шербачо занг зана када боз боқӣ монда маълумоташа аз худаш бипарсен. агар ки маъқултон шава договору туғирӣ бигирад хонара савдо кунем байни хитон. ба элони чорумон мегзарем. инак элони чорумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара 3 комнатага 3 сотиқ назди бозори Кайонуш. нархш 330 000 сомонӣ. анака шумо хитон ба 1000 тамошо кунен. рақамои акамон 999 96 36 дӯстон. ватсап дорад, занг зани муроҷиат кунед. салом баҳри ҳамон одамое ки тамошо кестен. ин хона дар наздикии бозори Кайонуш, ду тараф мактаб, литсеи техникӣ дар пешай. хонаи фурӯшӣ падабои кардагӣ. хитон хай дидесен ҳолаша сасянш бад нест. падабои кардагӣ тайёрай 3 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад бардоро. хона соли 2024 сохтага, яъне ки хона ремонташ навай, ремонти замонавӣ. 3 дар хона, меҳмон хона, хонаи хоб, хонаи кӯдакон, як калидор, як кухни, як ҳамом, як ҳоҷатхона бардоро, як подвали дигар ҳам дорад. об свет проблема нест, канализатсия ҳам ҳаст бардоро. ба элони шашумон мегзарем. элони шашумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара. бовар кунед нахи хона 160 000 да ба гирӣ меарза бардор. ҳолати хонаро бинед, сасяниш бад нест. хулоси гап хонаи фурӯшӣ дар Данғара 3 комнатага 6 сотиқ замин дорад. боз нархш 160 000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад бардоро. рақамои акаона мегум то 989 80 66 66 дами рақамо ватсап ва ҳамдастӣ. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳотӣ Исмат Шариф. шаҳбури кӯна 3 комнатаи бардоро. ҳолати хонара хитон дидесен, яъне ки ремонташ 80% бучидагай, 20% дигаш мондагай. 6 сотиқ замин дорад. об дар наздикӣ. ина марҳамат, агар маъқултон боша ҳамин хонае ки дар Данғара аст, занг зани акада ҳатман муомила кунем, муроҷиат кунен. бо иншоалло савдотон хуб мешавад. ба ҳафтум элонмон мегзарем шербачо. элони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ боз дар Данғара 3 комнатага иш 8 сотиқай. нархш 200 000 сомонӣ. ҳатман муомилаи хуб дорад. боз 200 000 сомонӣ. рақамои акамона мегум тон 988 88 68 89. дами рақамо акамон ва ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. 3 комнатага. ҳолати хона хуб. иҷа агарошта бардоро дарахтои мевадиҳандаам дорад. да ҳавлиш шебен рехтагӣ, яъне ки стяжка надорад айни ҳол. об светш умуман проблема нестай. дар ҳавлиш боз шебен рехтагай. 4 тараф маҳкам. мактаб, мағоза наздикай мега, яъне ки дур нест. ина марҳамат шербачо 200 000 сомонӣ дар Данғара хона. ҳаштум элонно мегзарем. элони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ боз дар Данғара, деҳаи боғпарвар меган. 3 комнатагай бардоро. иш 8 сотиқ. нархш 210 000 сомонӣ. ремонт кардаги, яъне ремонташ 100%. хонада кондитсионер, оби гарм, оби хунак, хулас хонао абои заагӣ. ҳолати хона беҳтарин. нархш 210 000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад. рақамои акаон 97 84 42 42. ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. ҳолати хонара диден шербачо, састяниш бад нест. акаон гуфтан дар наздикиш мактабам ҳаст, мағозаам ҳаст, масҷидам ҳаст. 4 тарафш маҳкамаи хонара. ина марҳамат, касиде ки маъқул бошад, нархш 210 000 сомон. боз муомилаи хуб. занг занен, рафта хонара аз наздик бибинем. боз
با اعلان نهمان میگذریم اینک. اعلان نهمان خانه فروشی در ناحیه ترسونزاده یک کمناتگه در هفتم اتاج قرار دارد. 46 متر کوادراتی در 4 میکرو رایون شهربچو. نرخش 235,000 سومانی. خانه و پیش لوکس کردگی. دست استعین خودش جوابگو. یک کمناتگه. رقم یکمان 880 15 35 35. دامی رقم با هم واتساپ با هم دستی. 4 میکرو رایون یک کمناتگهش هفتم اتاج. لیفتش کار میکنه میگه برادرو. لیفت کار میکند. 46 متر کوادراتی. خانه یورا ریمونت کردگی. کوخنی گارنیتور ترمکس داره، کندیشنر داره. در نزدیکش مکتب، رینک، بازار، بسین هم هسته. اپتیک هم هست دوستان. در بهترین جای. مرحمت معقول مشاور بچو زنگ زنید. با اعلان دهمان میگذاریم اینک. اعلان دهمان خانه فروشی در دوشنبه طرف فیردوسی ده به حد جوش جای خوبه. نکی چوکالنی اتاج 36 متر کوادراتی. نرخش 230,000 سومانی. باز معامله. رقم اکاونت 989 06 07 20. واتساپ دارد و هم دستی. حتما زنگ زنید معامله کنید، مراجعت کنید. یک خانه یک حجرگاه بوده. خانه و یک حجرگاه همگی در دومی 7 آشیانه قرار دارد. سکن اتاج قرار دارد. محله گروزواد از راه اساسی 500 متر دورتر جایگیر است. خانه همه شرایط برای زیست زندگی را داره برادران. اگر خواهشمنده که از نزدیک بیا ببینم بگم مرحمت. فقط پیشکی مصلحت کنه. بیا بین خانه را. خریدار باشه یا چی با سومشا میگذاریم میگه. خریدار نباشین از شما التماسی آهنی زنگشان نزنین. با اعلان 11 من میگذاریم اینک. مرحمت دوستان، تویوتا کمری ده امریکانکای توزای سالش 2011. ماشینی ناحیه وسه. تولکا بنزین ابیومش 35 دوستان عزیز. اینا قسمتی بیرونی ماشین. 35 موتورش. коробкаш автомат ка автоматика американка тоза бача азиз бо диққат тамошо кунед. баъд қисмати дарунша нишонтон метамозем. ина любителои Toyota бошен агар ина занг занен. ака қати чахшах кунен. ватсапша дар рӯи ами экран мемонам. ҳамроҳи соҳиби мошин хулас масиҳат мекунен. мегирем бача азиз. ҳуяй дарунаш поле ҳуй кинен. салон кожа автоматика. састани беҳтарин ҳуҷҷатҳо. ҳуҷҷати солона. утилизатсияи як умра ка. як умра утилизатсия дора баша азиз. мошин трешина умуман надора. задагӣ пусидагӣ варид тамоман. ин масъалаша понни ҷавоб метам бача азиз. айнуми ҳами канали Саудо ТВ занг занен бо арзонтон мекунад. ҳозираша нархша чанд мегӯя ка? 110,000 бо савдо дора. ҳай камбеш бо арзон мекунам баша азиз. ина машинча. мошини ноҳияи восе дӯстон. усту буда кора. ина салонаш тоза бача азиз. моторна амра чанд кӯ косе? майна ҳуи ки ҳамаи ҷои мошина як бачакора нишон митам. кадомида маъқулай иншоалло зангтон мезана савдо мекунен. ина электропакет, центр замок, автоматика. пробегаш чанд боша ира? ҳая ки ҷада нишона биристай. мастер мекунен. ина ми мошин. бачакое ки аз тикток инстаграм тамошо мекунен. канали аслимон дар ютуб Саудо ТВ ҳай. даромад тамошо кунен. номеро табугу ака. ватсап дасти. вавилон. чандай? 918 33 38 36. дастиян холи ватсап надора? холи дастия бача занг зане хулас.
زنده و سلامت باشه. معلومات پره رقم یکده زنگ زنین. دوستان همینجا به انجام برنامه ما میرسیم، یعنی ویدیومون تمام میشود. باری مهنت های ما شیر بچه یک دانه لایک چای بسیار فراموش نکنین. در کانال حتما پادپیسات سکنین شیروینر. اگر که شما هم داشته باشین خانه و یا کی ماشین و یا کی زمین برای در اعلان گذاشتن، مرحمت میتونین به رقم ما مراجعت کنین. در نوارهای بعدی نصیب باشه خانه، ماشین و یا کی زمین تو نه همین خیل رکلام گذاری میکنیم. دوستان تشکر که تو همین دم با ما بودید، نوار ما رو تماشا کردین. از شما منتدار. تا نوارهای آینده خداوندی و مددگارتون باشد. پناهتون به خدا شیر بچو.